ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ номер 1. имрӯз 13 апрели соли 2026 сол хонаҳои беҳтарин набор кардем. Баъри шумо тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама WhatsApp мегузорем. шояд хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, умуман чи молу чи маҳсулоти фурӯшӣ боша, дар WhatsApp муроҷиат кунед. ҳатто омада хонаҳотона дӯстони азиз аз пеш профессионалӣ навор мекунем, дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ карда фурӯшта мегузорем. мақсад ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. дӯстони азиз, WhatsApp ма рӯи экрани шумо. дар имрӯза видео ҳастаи 10 дона хона, хонаҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ аз якчанд гӯшаву канали туристон ҳастад ки баъри шумо навор мекунем. ҳамин видеода якта лайк монед, дар канал подписатсия кунед, навора шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд соле ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Туркистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. салому алайкум дӯстони азиз, кадоми шумо хона, квартираҳои фурӯш дорен, пас ба мо муроҷиат кунед. наворои мо дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram паҳн мешавад ки ҳар рӯза навор дорем бача азиз. омада хонаҳотона профессионалӣ навор мекунем, профессионалӣ монтаж мекунем, ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. WhatsApp мо дар рӯи экрани шумо, YouTube, TikTok, Instagram дар хизмати шумо. савдо дар Саудо ТВ. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшие ки равон кардан дар беҳтарин ҷойи қарор дорад. 93 квадратаи бачакон, ёкнен централни точка. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, чорраҳаи Файзобод аст ку ана ҳамун ҷай бачаку. кӯчаи Муаллимон. доми мо дӯстон 9 этажаҳай, хонаи мо дар этажи 4-ай. яъне ки дар этажи 4 беҳтарин зур этаж дӯстони азиз. сехонагаҳаи 93 квадрат, ремонто дараҷаи олӣ, ҳуҷҷатхона отделни, бания отделни бачаку, хонаҳои калон, фасон евроремонт, 93 квадрат дар центри Ваҳдат. хеле нархати бачаҳо редка мешавад. ака мега сум дар кор Саудода гузоштемаш. ду рақам дасти WhatsApp рӯи экранатон аз уми канали Саудо ТЖ ёки Саудо ТВ ами ҳози занг занен, рафта бинен, иншоалло ки бовар кунед, ака мега сум дар кор арзонтар мондем. и территория бачаҳо азиз нарх наво гарани қиматай. доми нав новостройка наҳошиёна дар этажи 4 бачаҳо азиз. сеҳуҷрагаҳ ҳамаш тиреза доранд. тирезаҳо лави раҳи калона нигоҳ мекунад. документош техпаспорт дора. мактаб, масҷид, магазин, садик ҳамаи хизматрасониҳо вуҷуд дорад. марамат занг зад бигиренаш. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. як акайга ма дар хона роӣ кардам дӯстони азиз, нигоҳ куненда 330 000 сомон хона камера дорад. камера бачаҳо азиз. райони ноҳияи Ёвон, маҳаллаи Қамбарӣ, 4 комнатагаҳай, якта калидор дорад, 8 сотиқ замин дорад, об дорад, свет дорад, ой 24 соата то дохили хонаро овардем бачаҳо азиз. нарх 330 та. рақамҳои дастӣ ахираш 8181, рақамҳои WhatsApp ахираш 4054. ҳамин ҳози занг занен, برین بینینش بگیرینش. محله قمبری. خونه ها میگه 5 به 3 های.
ду баня дорад. Дӯстони азиз, як то падвали 10 ба 3 дорад. Дӯстони азиз, об дора, свет дора. хонара 7 сол пеш сохтагианд. хуб ба кирпичи лои наздикишта 4 та магазин астай. мактаб, медпункт, масҷид дора. ҳуҷҷатош 100%, кредит намешава. 330 та даи давр замон бачаҳо хеле ремонту қати катиш падарка. марамат кадом метавонад дар корай? занг занем бигем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем, ё ки ягон дӯстотон ё ки бародаротон хешу ақработон хонаи арзон кофтесай срочняк, марҳамат видеора ҳозир роишон кунед. ё ки худтон лозим боша, агар аз уми мо занг занед. ина падвал нигоҳ кунед, да падвала бачаҳо. диден падвалда медорен ба ҳазору хов мекунед. дӯстони азиз, марҳамат далтиши маълумот занг занед. мегзарем ба сеюмин хонаи наздиҳавлегии фурӯшӣ бардор азиз. дар испечак 26 квадратни метр якхонагаҳи дӯстон бе агарот, замин надора. дом дар испечак шаҳри душанбе қарор дорад. бачаҳо азиз, 279 000 якхонагаи фурӯшӣ ҳавлии замине ки мега замин надора. бачаҳо азиз, 26 квадрат канализатсия дора, ҳамом, ҳоҷатхона, кухни ҳамаш дар он дай. як ҳавлида 5 хона ҳамаш дар ношда ҳамом, ҳоҷатхона, кухни дора. бачаҳо марамат 279 000. мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. аз ноҳияи ёвон деҳаи деҳқонободи 2 хона қабул кардем ки ина проекташ 4 комнатаи масоати 5 сотиқ замин дорад. деҳаи деҳқонободи 2 4 хона, яъне ки 3 хона ва 1 калидор, обши 4 та ҳисоб кардем. ошхона, анҷомхона, ҳамом сохтагӣ, ремонт надора. ремонтҳои хонаҳо тайёрай. ҳуҷҷатош, документош, сертификат, техпаспорт ҳастай. ватсапда нависен. Москва омадагем. рақамҳои 89 78 ватсап дора. ами ҳозир дӯстон занг бизанен бигиренш. лайкотон намоед, дар канали мо подписатсия кунед. чизе ки дар кортонай комментария кунед. иншоалло ки Саудо ТВ дар хизмати шумо. наворои мо дӯстон лайкош камай. 70% 80% мардум чиқаре ки нав дромадестен, фақат адуши дастгирӣ Саудо ТВ бачаи ганда нестен. бачаҳо мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дар ҳамин дом квартираи фурӯшӣ дорем ки 11 этажный, яъне ки дар этажи 11 қарор дорад. бачаҳо азиз, хуб дуҳуҷрага квартира дар этажи 11 44 квадрат, ремонтошам фасон замонавӣ. ноҳияи рӯдаки Ленинский район. хона мега 100% тайёр барои зиндагӣ кардан. нав ремонт кардем. рӯдаки повороти Ленинград фабрика. беҳуда нороҳат накунен. харидори серьёзни 485 000. нарха бинен квадрат 44 квадрат, ду хонаи беҳтарин бачаҳои азиз. 485 та фабрика ҳам дӯстон централни точкаай, яъне ки аз ҷумла дар оҷа ҳастай коллеҷ ҳастай, спортзал ҳастай, мактаб, масҷид, медпункт, ҳамаи хизматрасониҳо ҳастай бачаҳои азиз. аптекаҳо қатор любой транспорт ҳаст. домам дӯстон доми беҳтарин. ҳозир занг занед аз уми канали мо. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастай ки дар 103 микрорайонай. нигоҳ кунед дӯстон, 30 квадратни метра 420 000 мега. як хонаи доми 4 этажа, хона дар этажи 4. хонаҳо, яъне ки чӣ хеле мебинед хушроҳа кардагӣ ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. ҳоҷатхонаҳо баняш якҷоя дӯстон. этажи 4 30 квадрат 103 микрорайон дар Душанбе 420 рақамҳои соҳибони ахираш 25 52. дӯстон азиз, дом мега открытий лестницаи назди коллеҷи ҳарбида қарор дорад.
открытый лестница 4-этажный дом. Дальше маълумот дӯстон занг занен бигиренаш. Хонаҳо чӣ хеланд? Маъқул шудесанд? Нарх наво чӣ хеле арзонай, қиматай? Ягон хонамон ба таби дили шумо ҳаст ё ин ки нестай? Ами фақат дӯстон комментария кунен, лайк, поддержкаву подписатсия кунен. Дальше мо дар хизмат. Мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ дӯстон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар этажи 9 бачаку азиз. 65 квадрата 565,000 сум мега. 65 квадрат 91 микрорайони шаҳри Душанбе. Чӣ хел мебинем дӯстон? Тирезаҳо часпондагиву не ки перегородка накардагиам дӯстон. Ай кадоме ки мегирад далши худаш кораш мекунад. 565 та видеоро бинен. Ҳейна масҷиди калони Қатар. خب 565 савдои созура мегирем, перегородкаш мекунен, баня, кухни ҳамаша када, баъдан ремонт, баъдан зиндагии замонавӣ дӯстон азизо. ҳаштумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азизо. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар этажи Соколни дӯстон қарор дорад. 41 метри квадратияи дар 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд дар этажи Соколни подвал. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯшӣ дорем дар этажи Соколни. Масоҳати хона 41 квадрат, ремонт нав, хонаҳо тёпли пол, дом буд шудагӣ, одамо зиндагӣ кадосян, асфалт шудагӣ раҳо, документо, шартнома без посредник бачаҳо. Бартер намешава, рассрочка нестай, суми зинда 238,041 квадрат. ремонтош дараҷаи олӣ. Кадомитон дар лозимай? Ами ҳози дӯстон ина занг занен, бирем бинен, аз думи канали мо масиҳат бикунем бачаку азиз. Ремонтои хонаам бад нест, фасон яхшу замонавӣ. Мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз. Боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар этажи дуюмай. Масоҳат бошад 40 квадратай, доми 10 этаж. хона дар этажи дуюм наздикии Тахтабозори шаҳри Ҳисорда қарор дорад бача азиз. 265,000 мега 40 квадрата этажи 2. ҳами дуюм этаж дӯстон аз ҳамаи этажҳо фарқ дорад. Якама медонен худтон вазъият чӣ хелае. чорум, панҷум, шашум, ҳафтума дигаша медонен чӣ хелае. ай худо нишон нада, агар якон лифто кор накунад дуюм этаж беҳад гарячи точка меган ку бачаку азиз. 265 та занг бизанен аз думи канали мо ҳозир. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. Дар Соколни этаж 48 квадратаи духонагаи квартира ҳастае ки дӯстон азиз дар Зарафшон, дар Душанбе, дар подвал этаж Соколни 277,000 арзишаш. Марама дӯстон 277,000. ремонт хушрӯ, фасон, қолим, парда, потолок, шпаклёвка, дар треза, телевизор, хулоса ҳамаш қонуну қоидааш қатӣ. 277 мегирен, зиндагиро сар мекунед. Масъалаи кухнишам бад нест. хушроа кардагӣ тирезача дорад дӯстон азиз. خب معلوماتی پراشه دوستان میتونین از دومی کانال ما زنگ زد بگیرید. دیگه ریاگون جوشا گپ زنه میشه بچه عزیز. خب سوکل نتاج زرافشان ده دوشنبه ده قرار داره زنگ زد پرسونشین. چیزی بود دوستان روان کردن، خواهش کردین، کامنتار کردین، زنگ زدین، همش موندیم. اینا بانیاش اوجتخونه عادی نمیداسای. بعداً دالچی برای رکلام مراجعه کنید. و دوستان عزیز کدومیتون امی نوارای سعودو تیوی را در یوتیوب تماشا کردن نمیتونین. دورای وطن هستین. سعودو تیوی تلگرام کانال شده باشه. از سیلکش در امی تگی کامنتره. انا همی تلگرام کانالی سعودو تیوی دوستان. باور کنین کانال به حد زور پیش افزای. سیلکش در کامنتر در اومده تماشا کنید.